ассалому алайкум бародари азиз, хуш омадед ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза 12 мошини фурӯшӣ ва 2 замин дорем. Нархҳои замини мо 45-40 ҳазор сомония. Навора бо диққат охира тамошо кунед. Дастгирии моро фаромӯш намекунем дӯстон. Шахсоне ки якум бор дар канали Мошин Савдо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед дӯстон. Ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд ва моро овон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ва барои падалиста каданотон бародарон. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс имрӯза бошад 1000 рубл 155 сомони тоҷикӣ. рафтем. боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Як мошини фурӯши мо аст Opel Astra 8 соли барориш 2007 дар кузуфи седан, рангаш боша кабуд, авиё мотор боша 1.816 клапана, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, пусидагӣ надорад, ҳамаш сатҳои мошин қарор дорад дар Санкт Петербург. нархаш боша 250 000 рубл бародаро. шахсони мошинхар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ва шахсое ки замини фурӯшии мошин доранд ва мехоҳанд ки мо дар шабака рекламаш кунем, бародаро маълумоти пурра нависен равон кунед. бе маълумоти пурра мо қабул кардан наметавонем. дуюм мошини фурӯшии Volkswagen Passat соли барориш 1995 дар кузуфи универсал, авиё мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, як сола ҳуҷҷат дорад, фавран фурӯхта мешавад, алишам мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе. нарха боша гуфтааст 17 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 109 000 рубл. харидор яъне боша савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшии Daewoo Musso соли барориш 1999 дар кузуфи хетчбек, авиё мотор боша 018, сӯзишворӣ бошад дизел, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш фавран мефурӯшем. қарор дорад мошин дар ноҳияи Рӯдакӣ. нархша боша гуфтааст 37 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 238 000 рубл. харидор яъне боша савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони чорум мошини фурӯши мо аст Daewoo Nexi соли барориш 1994 дар кузуфи седан, авиё мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷатҳош тамом шудагиа, фавран фурӯхтан дар кор гуфта. қарор дорад мошин дар ноҳияи Темур Малик. нархша боша гуфтааст 15 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 96 000 рубл. марҳамат бародаро шахсони мошинхар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. лайкро фаромӯш накун бародар ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. панҷум мошини фурӯшии ВАЗ 21099 соли барориш 2000 сол дар кузуфи седан, рангаш боша сиёҳ, авиё мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. мотор инжектор срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар ноҳияи Фархор. нархша боша гуфтааст 10 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 64 000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. аз камбудиҳои видео аз шумо узр мехоҳем бародаро, камтар вазъи саломатимон нохуб аст. умед дорам ки шумо ҳам мефаҳмед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. мегзарем ба эълони шашум мошини фурӯши мо ҳаст мошини боркаш газ 52, сӯзишворӣ боша бензин, газ. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷат дорад. қарор дорад мошин дар ноҳияи Восе, фавран фурӯхта мешавад. нархша боша гуфтааст бародаро 15 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 96 000 рубл. охири нархша гуфтааст харидор аниқ фақат занг бизанед, беҳуда занг назанед. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони ҳафтум. хонаи фурӯшӣ дорем. хонаи фурӯши мо қарор дорад дар ноҳияи Фархор. дорои 8 сотиқ замин ва 3 дархона мебошад.
як байнаи дигар дора нарша боша гуфтеса замини хонара 45000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 289000 рубл бародаро. алишам мешавад гуфта ба мошини астраҷи караван ё ки портер фавран мефурӯшем гуфта маълумоти бештара ба тариқи рақамон метам имо ватсап ҳастай занг занем гуфта фақат харидори аниқ занг занам беҳуда занг назанед илтимос кадай. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. ҳаштум мошини фурӯши Opel Vectra аз соли барориш 1989 дар кузуфи седан рангаш боша сабз авиомотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. соли мошин 89 не ки ҳамаша 95 кадагиам задагӣ пусидагӣ вообще надора. алишам мешава ба ягон астраҷи хачбек болои сум метам гуфта акклиматорш навай балонош 90%. фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар ноҳияи восе нархша боша гуфтеса 20000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 128000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони нӯҳум. бо як замини дига фурӯшӣ дорем бародаро. замини фурӯшӣ мо қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар чӯртак гуфтай дар наздики роҳи калон 6 сотиқ заминай нархша боша гуфтеса 40000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 257000 рубл. бо арзон мешавад харидори аниқ боша. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби замин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби замин дарёфт кунед. ва шахсое ки мошини фурӯши замини хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд марҳамат ба рақамҳои мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. даҳум мошини фурӯши ваз 2107 соли барориш 2005 дар кузуфи седан рангаш боша кабуд авиомотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. нав дуруст шида гуфта мотор кадан мона фавран мефурӯшем. қарор дорад мошин дар шаҳри ваҳдат бародаро нархша боша гуфтеса 10000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 64000 рубл. харидор аниқ боша мега савдо кадан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ Hyundai Starex соли барориш 2002 дар кузуфи универсал рангаш боша сафед авиомотор боша 2D сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика. мошин 100% мегасоҳибаш просто сум дар коштай барои ҳамон мефурӯшум. фавран қарор дорад мошин дар шаҳри бохтар нархша боша гуфтеса 17000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 109000 рубл. марҳамат бародаро шахсони мошинхар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. 12 мошини фурӯши Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1998 дар кузуфи седан рангаш боша сафед авиомотор боша 2.0 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега камбудӣ надора. фавран фурӯхтан дар кор. қарор дорад мошин дар ноҳияи Абдурахмони ҷомӣ нархша боша гуфтеса бародаро 53000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 341000 рубл. харидори аниқ боша савдо кадан мешавад. марҳамат занг занед. мегзарем ба эълони 13 мошини боркаш Mercedes-Benz соли барориш 1999 маълумот дар бораи мошин гуфтай 4 балони нав дора. мошин датаи дига 50% дора. бес палка кузовш гуфтай 9 метра 20 тонн бора мегира. 6 скорост дора. коробка механика. мошин дар истаравшан қарор дора. касе харидора гуфтай маълумоти пуррара ба тариқи телефон метам. нархша боша гуфтеса бародаро 145000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 933000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони 14 мошини фурӯши мо аз Opel Astra F соли барориш 1995 дар кузуфи хетчбек рангаш боша мокри асфалт авиомотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри душанбе нархша боша гуфтеса бародаро 27000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 173000 рубл. харидор аниқ боша савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед.
ва дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. Дастгирии моро фаромӯш накунем бародаро. Мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. То навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. хайр.